дар нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ мо бо дучарха ба сайри манзараҳои нотакрори кӯҳҳо меравем. ҳарчанд дар соҳаи сайёҳии варзишӣ мафҳуми сайёҳии дучархаронӣ хеле ҳам маъмул бошад, камнафарон онро чунин тасаввур мекунанд. зеро дар ин намуди сайёҳати дучархаронӣ бештар унсурҳои варзишӣ ба мушоҳида мерасанд. аз ин рӯ ин гуна сайёҳатро бештар варзишгарони касбии дучархарон интихоб мекунанд ва дар рафти он ҳам маҳорати худро дар шароити табиӣ такмил медиҳанд ва ҳам аз тамошои кӯҳҳои хушманзар ҳаловат мебаранд. вобаста ба ин чунин тарзи дучархаронӣ дар соҳаи сайёҳии варзишӣ ба дараҷаи душвортар ё худ шадиди сайёҳати дучархаронӣ шомил мегардад. маъмулан дар ин намуди ҳаракати босуръат пеш аз ҳама хати ҳаракат ва ҳар як пастиву баландӣ бо диққат омӯхта мешавад. инчунин дучархаи махсуси сирф варзишӣ интихоб карда мешавад. дар назари аввал чунин ҳаракатҳо ниҳоят хатарноканд, аммо варзишгарони касбӣ бо вуҷуди ин аз ҳаракат дар ин гуна роҳҳои ноҳамвори кӯҳӣ маҳорату ҷасорати худро такмил дода, дар айни замон шоҳиди манзараҳои дилфиреби табиат аз дигар нуқтаи назар мегарданд. аслан яке аз ҳадафҳои асосии сайёҳат ғайр аз ҳаловат бурдан аз табиат ва оромиши равонӣ ёфтан инчунин тарбияи эҳсоси ҷасорат дар замири сайёҳ мебошад. аксаран барои гузарондани чунин хатсайрҳои шадиди дучархаронӣ махсус манзараҳои ҷолибу зебо интихоб гардида, барои бехатарии дучархарон чораҳои зарурӣ ба монанди гирифтани либос ва тоскулоҳи махсус, қуттии ёрии аввалин андешида шуда, гурӯҳи ҳамроҳ барои ҳолатҳои фавқулода сафарбар карда мешавад. манзараҳои ҷаззоб, анбӯҳи дарахтони амсоли ҷангалзор, кӯлҳои назаррабо ва дар маҷмӯъ занҷираи табиати дилфиреби атроф ҳама дар як хатсайр ба назар гирифта шуда роҳандозӣ мегардад. ҳамчунин фарқи дигари ин намуди сайёҳати шадиди дучархаронӣ дар он аст, ки танҳо як рӯз давом карда дар он сайёҳ бо худ лавозимоти дигаре, ки боиси вазнин кардани вазни дучарха шавад, намегардад. дар бештари мавридҳо ин гуна хатсайрҳои душвор гурӯҳӣ гузаронида мешаванд, ба монанди мусобиқаҳои варзишии дучархаронии шадид ё худ экстремалӣ.
одатан ҳар як намуди саёҳате ки экстремалӣ ё худ шадид бошад пас ҳатман то хурдтарин ҳолат ба назар гирифта мешавад. инчунин ғайр аз дучархарон ҳар як нафаре ки дар рафти мушоҳидаҳо ва ҳатто наворбардорӣ ширкат меварзад бояд дорои маҳорати касбии баланд ва ҷасур бошад. тибқи маълумотҳо аз роҳандозии чунин хатсайрҳои ғайриоддии сайёҳӣ барои як хатсайр чанд моҳ тамрин кардан зарур аст, зеро то ҳадди имкон хавфи саҳлангорӣ ва хатарҳои эҳтимолиро кам намуд. ҳар қадаре ки табиати атроф зебою ҷолиб ва бой бошад пас ҳамон қадар зиёд дӯстдорони саёҳат ба мавзеъ таваҷҷӯҳ мекунанд. ҳар қадаре ки дучархарон маҳорати баланди ҳаракат дар роҳҳои ноҳамвору нишеби кӯҳӣ дошта бошад ҳамон қадар хоҳиши сайёҳони дӯстдори саёҳатҳои экстремалӣ ба ин намуди ҳаракат меафзояд ва ҳар қадаре ки наворбардорон ҳолатҳои табиӣ ва ҳаракати дучархаронро зиёдтар нишон диҳанд пас ин ҳамон қадар зиёдтар барои муаррифӣ ва тарғиби мавзеъ заминаҳои мусоид фароҳам меорад. ҳамин тавр саёҳати дучархаронӣ дар баробари манфиат доштан ба саломатӣ ва ҳаловат бурдан аз тамошои манзараҳои атроф инчунин дорои чандин навъҳои ҳаракати ҷолибест ки ҷаззобияти саёҳатро даҳчанд меафзояд.